салом дӯстони азиз ва обуначаи канали мошин тиҷи. Ман ҳастам бо шумо бобоҷон Саидов. Курси имрӯза дар рӯи экран мошинои фурӯшӣ хитона дар номерои дар рӯи экранай WhatsApp имода равон кунед. Дастгири моро фаромӯш намекунед. Шахсоне ки бори аввалан дар канал ҳатман подписатсия кунед, видеоро лайк монед ва зангулачаро зер кунед то ки мегзарем ба мошинои фурӯшӣ бо диққат то охириша тамошо мекунем то ки ай нархҳои мошинои фурӯшӣ бохабар бошем. Якум мошини фурӯшӣ Opel Astra F8 дар кузови седан ки соли барори 6995 объем мотораш 1.6 литр, коробка передачаш механикай, сӯзишвориш бензин газай, ҳуҷҷатош тамом шидагиай, монитор, задни камера, дута электропакет, 4 баллон нав, мотор, хадавои ҳама 100%. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Бохтар. Нархша 31000 сомон гуфтестай. Бо рубли ҳозира гардонем 198000 рубли русӣ мешавад. Бо савдоам мешавад. Телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экран. Марҳамат, занг занед. Фақат WhatsApp имодора метавонед бинависед ё зангш бизанед ба WhatsApp имотон. Дастгири моро фаромӯш накунед, дар видео лайк монед ва дар комментария фикротона ҳатман нависед. мегзарем ба дуюм мошини фурӯшӣ Lada Priora ки соли бароришаш 2007 солай. Объем мотораш 1.6 литр, коробка передачаш механикай, сӯзишвориш танҳо бензинай, ҳуҷҷатош тамом шидагай, 4 та электропакет, кондисионер, 4 баллон нав, мотор, хадавои ҳама 100%. мошин ягон камбудӣ надорад, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи 5. нархша 30000 сомон гуфтестай. бо рубли ҳозира гардонем 198000 рубли русӣ мешавад. бо савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экран. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ Mercedes Sechka ки соли бароришаш 1995 солай. объем мотораш 1.6 литр, коробка передачаш механикай, сӯзишвориш бензин газай. 8 моҳи дигар ҳуҷҷат дора, 8 моҳ тонировка, кондисионер, 4 та электропакет, монитор, задни камера ҳамаша дора. ҳамаш кор мекунад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархша 60000 сомон гуфтестай. бо рубли ҳозира гардонем 397000 рубли русӣ мешавад. бо савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат, занг занед ва маълумотҳои бештар аз худашон гиред. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ ВАЗ 2107 ки соли бароришаш 1983 солай. объем мотораш 1.6 литр, коробка передачаш механикай, сӯзишвориш танҳо бензинай, моторша 2106 задагиян, 1 сола ҳуҷҷат кардагиян, нав ҳуҷҷатш кардаян, 4 баллонаш навай, хадавои нав. мошин дар ҳолати миёна қарор дорад. ами капоти ақибаш камтар безеб маҳкам мешавад. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Деваштич. нархша 7000 сомон гуфтестай. бо рубли ҳозира гардонем 46000 рубли русӣ мешавад. бо савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат, занг занед ва маълумотҳои бештар аз худашон гиред. бародаро, сарпарасти видеороликҳои ман ҳамеша як xbet мебошад ки селкаш дар описани видеои айшмоя дастгири ҳамҷо бидроед, бозиам накунед, мешавад айшмояк даромадан тамом. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ Opel Hatchback ки соли бароришаш 1994. объем мотораш 1.6 литр, коробка передачаш механикай, сӯзишвориш бензин газай. 2 моҳи дигар ҳуҷҷат дора, 6 моҳ тонировка, 4 баллони нав. мошин ягон камбудӣ надорад, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархша 28000 сомон гуфтестай. бо рубли ҳозира гардонем 185000 рубли русӣ мешавад. бо савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат, занг занед ва маълумотҳои бештар аз худашон гиред. агар видеонавор ба шумо маъқул шуда бошад, бародаро, дар WhatsApp, имо, Viber ва одноклассникотон ҳатман наворро
поделиться кунед то ки дигарон бибинанд кори мо пеш рава, видеои нав ба навро мо пешкаши шумо кунем. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ ВАЗ 21014 ки соли бароришиш 2004 солае. объем моториш 1.6 литрае, коробка передачаш механикае. сӯзишбориш бензин газае, 1 сола ҳуҷҷат дорад, танировкаш бучидагиае. мошин ягон камбудӣ надорад, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи абдураҳмони ҷомӣ, нархша 19000 сомон гуфтесай. бо рубли ҳозира гардонем 125000 рубли русӣ мешавад. бо савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. метавонед занг бизанед, маълумотҳои бештар аз худашон гиред. ҳафтум мошини фурӯшӣ Mercedes E-Class 190. соли бароришиш 1994 солае. объем моториш 2 литрае, коробка передачаш механикае. сӯзишбориш бензин газае, 10 моҳ ҳуҷҷат дорад, 10 моҳ танировка. 4 баллон нав, мотор 100%, хадавоям нав кардагия. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри душанбе, нархша 30000 сомон гуфтесай. бо рубли ҳозира гардонем 198000 рубли русӣ мешавад. бо савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат, занг занед ва маълумотҳои бештар аз худашон гиред. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ Lada Priora ки соли бароришиш 2009 солае. объем моториш 1.6 литрае, коробка передачаш механикае. сӯзишбориш танҳо бензинае, ҳуҷҷатош ҳамаш нав кардагиае. 4 баллони нав дора, як нарӯшка краска мега тамом. чихел ки шумо дидестен, бампери пешам ақибам дар сурат намоёнаи худаш краска мега. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри душанбе, нархша 24500 сомон гуфтесай. бо рубли ҳозира гардонем 162000 рубли русӣ мешавад. бо савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экран. марҳамат, занг занед. нӯҳум мошини фурӯшӣ Hyundai Sonata ки соли бароришиш 2013 солае. объем моториш 2 литрае, коробка передачаш автоматикае. сӯзишбориш бензини холияе, ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. страховка без ограничений кардагиае. кондитсионер люк салон полни кожаае. лукш полни шишагиае боло. мошин ягон камбудӣ надорад, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Москва, нархша 599000 рубли гуфтесай. алишам мешавад ба ягон мошини дар Тоҷикистон буда. номеро барои маълумоти бештар дар рӯи экран. аз номи канали Душанбе шоу гап занен, скидка мешавад, бо арзон карда мешавад. даҳум мошини фурӯшии Toyota RAV4 ки соли бароришиш 2005 солае. объем моториш 2 литрае, коробка передачаш автоматикае. сӯзишбориш танҳо бензинае, 1 сола ҳуҷҷат дорад, 4 электропакет, кондитсионер, ай-учёт баровардагиае. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархша 60000 сомон гуфтесай. бо рубли ҳозира гардонем 397000 рубли русӣ мешавад. бо савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. метавонед занг бизанед, маълумотҳои бештар аз худашон гиред. мегзарем ба 11-ум мошини фурӯшии ВАЗ 21099 ки соли бароришиш 2004 солае. объем моториш 1.6 литрае, коробка передачаш механикае. сӯзишбориш бензин газае, 1 сола ҳуҷҷат дорад, 4 электропакет, монитор, задни камера ҳамаша дорад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, нархша 16000 сомон гуфтесай. бо рубли ҳозира гардонем 106000
рубли русӣ мешавад. бо савдо ҳам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат, занг занед ва маълумотҳои бештар аз худашон гиред. мегзарем ба 12-ум мошини фурӯшии Opel Hatchback ки соли бароришаш 1997 сол ай. объём мотораш 1.6 литр ай. коробка передачаш механик ай. сӯзишвориш бензин, газ ай. ҳуҷҷатош тамом шудаги ай. кондитсионер, 4 электропакет, монитор, задни камера ҳамаша дорад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Қабодиёнд. нархша 31 000 сомон гуфтесай. бо рубли ҳозира гардонем 205 000 рубли русӣ мешавад. бо савдо ҳам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат, занг занед ва маълумотҳои бештар аз худашон гиред. мегзарем ба 13-ум мошини фурӯшии ВАЗ 2111 ки соли бароришаш 2003 сол ай. объём мотораш 1.5 литр ай. коробка передачаш механик ай. сӯзишвориш бензин, газ ай. ҳуҷҷатош тамом шудаги ай. балонош миёна ай. ягон камбудӣ надора мошин. мешинӣ, ҳай мекунӣ. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Калхозобод. нархаш 9000 сомон ай. бо рубли ҳозира гардонем 60 000 рубли русӣ мешавад. бо савдо ҳам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат, занг занед. хайр бародаро, аллоҳ нигаҳбони ҳамаи мову шумо бошад. то видеои оянда хонободу сарбаланд бошед.